бо ташаббус ва дастгириҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рӯз то рӯз илмҳои дақиқ рушд ёфта, пойгоҳи илмиву техникии кишвар беҳтар шуда, дар ин самт пайваста ҳамоишҳои байналмилаливу ҷумҳуриявӣ амалӣ гашта истодааст. ҳамин аст ки баҳри беҳтар гардонидани омӯзиши илмҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ, инчунин барои тавзеъи тафаккури техникии насли наврас дар Донишгоҳи давлатии тиҷоратии Тоҷикистон конференсияи ҷумҳуриявии илмию амалӣ дар мавзӯи ташаккул ва рушди тиҷорати электронӣ дар шароити иқтисоди рақамӣ бахшида ба эълон гардидани солҳои 2020-2040 бистсолаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф баргузор гардид. Нахуст ректори Донишгоҳи давлатии тиҷоратии Тоҷикистон, доктори илмҳои техникӣ профессор Назарзода Хайрулло Холназар ба конференсия ҳусни оғоз бахшида, сипас номзадону докторантон дар мавзӯъҳои гуногун маъруза намуданд. ҳадафи асосии эълон гардидани 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносии дақиқ дар соҳаи илму маориф ин пеш аз ҳама баланд бардоштани тафаккури зеҳнии насли наврас мебошад. бо ин мақсад конференсияи имрӯзаро ки дар мавзӯи ташаккул ва рушди технологияи рақамӣ дар иқтисоди рақамӣ аз он иборат аст ки ҷамъ овардани маърузаҳову мақолаҳои илмие ки ба самти илми дақиқ ҳастанд равона гардида шудааст. ҳамасола аз тарафи Донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон оид ба самти илмҳои дақиқ ва риёзиёт чорабиниҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва сатҳи байналмилалӣ баргузор мегардад ки бевосита ба пешрафти тафаккури зеҳнии донишҷӯён равона карда шудааст. бояд қайд кард ки рӯй овардан ба таҳқиқоти илмӣ, хусусан ба таҳқиқи илмҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ қадами боэътимод барои рушди устувори иқтисоди мамлакат ва таъмини рақобатпазирии ҷумҳурӣ дар арсаи байналмилалӣ мебошад. Зеро дар марҳилаи нави рушди ҷумҳурии Тоҷикистон нақши илм ва тафаккури илмӣ дар ҳалли масъалаҳои иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва бунёдӣ хеле муҳим аст. ҷумҳурии Тоҷикистон айни замон дар амалишавӣ барномаҳои ниҳоят бузурги иқтисодӣ қарор дорад ки яке аз ҷузъҳои асосии онро рушди тиҷорати электронӣ ташкил медиҳад ва ман фикр мекунам ки рушди системаи мазкур, низоми мазкур имконият медиҳад ки ҷумҳурии Тоҷикистон барои мавқеи ёки баланд бардоштани ҳаёти зиндагии мардум, татбиқи технологияҳои пуриқтидори рақамӣ дар соҳаҳои гуногун, на танҳо дар соҳаи савдо, дар соҳаи гуногуни иқтисоди миллӣ, аз он ҷумла саноат, сохтмон, алоқа ва ғайраҳо манфиатовар бошад. мақсад аз баргузории конференсия баланд бардоштани сатҳи донишу омӯзиши илмҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ, инчунин ташаккул ва рушди тиҷорати электронӣ дар шароити иқтисоди рақамӣ мебошад. мақсад аз баргузории конференсия баланд бардоштани сатҳи донишу омӯзиши илмҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ, инчунин ташаккул ва рушди тиҷорати электронӣ дар шароити иқтисоди рақамӣ мебошад. дар анҷоми конференсия саволу ҷавобҳо байни номзадону докторантон сурат гирифт.